дар роҳи илм танҳо як қаламам хайр кардан хуб хайр ҳисоб мешавад. иқдоми хеле бузурги китобхон акаи Далери Шариф ки як дунё чизаро барои мо доданд ки барои ҳамон мактабое ки худамон хондему хатм кардем тақсим кунем ва умедворам ки ин иқдоме ки иқдоми шахсии китобхону акаи Далер аст, баъди ин навор шумо ҳам хурдтарин кӯчактарин чиза барои рушди илму маърифату фарҳанги миллии кишвар саҳмгузор мешавед ва ман ба ин чиз аз шумо бовар дорам. навори баъдӣ аз кори дастаҷамъонаи китобхону ки мо ба минтақаҳо тақсим мекунем хоҳад буд. дастгир бошед, пайгирӣ кунед. ин иқдомо аввал аст вале охир нахоҳад буд. ина ёфта дохилаш и ҳама чӣ мондаги ай ручка, пучка, дафтар, қалами қариб то 200 соат филм ай меша ина. дафтар баки бо аскаш ина оварда. Аскаш. Ай меша то дилаш бода бо. Асло нем насарам ти. Ну беки кира хаш беки. 5 6 7 Мешин гуфт. Ира да иҷа мемонем. 7 ана ки бо ай кое уруси доштем. Тем зардора бути 7 ангирси қача беру раска мекунанд. Ира барои чи алоҳида додастем? Ира бо ягон хай фаъол ягон духтараке бача 3 ина 4 ина 5 ина 6 ина 7 ина бародар зинда бош. Тамом ира биги 1 2 3 4 5 6 7 барои духтаракол салача меёрам 7 ана ки нигоҳ кӯ ина ҷада монди ана ина блокното ина ҷада салом бачаҳо, умедворам хубем, мехонем. ин чизо як журналисте аст ки агар бисёриҳо агар ютуб дошташон тамошо кунанд чизои илмӣ мекунанд, суҳбатҳои илмӣ мекунанд. Далер Шариф ном дорад дар ютуб саҳифаи китобхон ютуб, тикток, инстаграм фақат чизои мактабию илмӣ мекунанд. ин ҳама чизое ки ман метавонам шумода айтафам аст ки мо дар ҳамон кӯшем. ин чизо якум бор нест, барои мактаб якум бор бошад, барои обши мардум якум бор нест, бо мешад. фақат аз шумоон талаб хонем, барои ки агар хонде ва ҳам зиндагида куҷое ки ҳасте ёдам мекунад ва фаҳма дорад ҳамин рӯз як чиз хонде барои фоидаи худтон аст ва чӣ духтар бошад, чӣ бача бошад. барои ҳамин умедворам ки мехонед барои ин халқу миллат хизмати худтон мекунед. ва барои чӣ ин чизоя барои одамое ки воқеан ҳам мехонанд барои мо метем, барои ки дигар тамбалакҳо ман медонам ки ҳаст, мо як вақте тамбалак будем, ки боз хондем ва ина то ҷое ҳастем. шумонам шодманд шавем ки минбаъд боз ҳамин гуна тӯҳфаҳо насиби шумонам шавад. хоб молӣ қарсак намезаред. чизое ки менависем инҷа ручка дорам, менависем мисол бо кур мекунем. вақте ки менависем мехоҳем ки иста мегирем, инҷа қулф дорад поинда қулф мекунем, дигар кур намешавад. мисол ягон чиз аз ёд мекунем, ягон духтарако агар ягон чизи курта мекашем, ягон чизи курт менависем. хулоса
ما از نوعی ماموریت می‌کنم، از نوعی خودمانی می‌کنم. و شما می‌نداری خودمون رو بیان می‌کنیم و با کار و فعالیت شما موفقیت و آرزومند می‌کنیم. و افتخار همین اوضاع دیگر اگر قید کنم که بابت شما بعض طلبه هست که امکاناتش بسیارتر نه بعضی بچه‌های هست که دخترای هست که همین چیزا با دسترسی ندارن یکدیگرتون را کمک کنید یعنی دانش فقط مال یک کس نیست مال همه یعنی شما میتونید که دانشتون مثال یک کمک باسواد کمک بعضی چیزا نمیفهمید از یکدیگرتون پرسید دانش یکدیگرتون تقسیم کنید وقتی که شما تقسیم نمیکنید یک چیزا دانش شما هم قدر میموند اون اگر کسی که تقسیم کرد از یک کس میآموزد همه چی باید سوال کردن نگاه کنید آموزه وقتی که آموختین به همه مرتبه آرزوهایی که دارید در دلتون میرسید برای همتون موفقیت فقط خوانید.